оё оморе ҳаст дар бораи истихроҷ ва тавлиди металлҳои қиматбаҳо дар Тоҷикистон? бале 93% ҷумҳурии Тоҷикистон ки Кӯҳистон ишғол мекунад соҳаи саноати маъдани кӯҳӣ дар баробари дигар соҳаи саноат ҷойи намоёнро ишғол менамад ва имсол аввалин маротиба дар таърихи соҳа тавонистем ки ҳаҷми истеҳсоли маҳсулотро ба 25% ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ расонем. дар ин давра аз ҷониби корхонаҳои саноатӣ дар ҳаҷми 109% ҳаҷми нисбати соли 2015 фулузоти қиматбаҳо истеҳсол карда шуд. хокаҳои металли сурб дар ҳаҷми 89 000, рӯҳ дар ҳаҷми 145 000 тонн, хокаи сурма дар ҳаҷми 60 000 тонн ва хокаи мис дар ҳаҷми 12 000 тонн истеҳсол шудааст. умуман таърихи саноати маъдани кӯҳӣ истеҳсоли ин намуд ҳаҷми маҳсулотро умуман ёд надорад. ин аз он шаҳодат медиҳад ки бо ҷалби сармояи ватанию хориҷӣ ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти ба бозори ҳам дохила ва ҳам ба бозори беруна нигаронида шуда истеҳсол карда мешавад. дар мавриди металлҳои қиматбаҳо мисли тилло ва нуқра чӣ омуре дар даст аст? зиёда аз 109% ҳаҷми маҳсулоти соли 2015 аз ҷониби корхонаҳо истеҳсол шудааст ва дар умум 87% он аз ҷониби Бонки миллӣ ва Вазорати молияи ҷумҳурии Тоҷикистон харидорӣ шудааст. ин аз он шаҳодат медиҳад ки бо мақсади нигоҳ доштани ғанӣ гардондани захираи асъори давлат бештари маҳсулот дар дохили ҷумҳурӣ ба фурӯш расонда мешавад. қисмати дигараш чӣ? қисмати дигар ба хориҷи кишвар содирот шудааст. умуман маҳсулоти асосии содиротшаванда аз фулузоти қиматбаҳо ин бештар нуқра ҳисобида мешавад. дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон нуқра аз ҷониби корхонаҳои заргарӣ бештар харидорӣ карда мешавад. он миқдоре ки тибқи талаботи онҳо зарур аст ба фурӯш мерасонем, фарқияти он ба хориҷи кишвар содирот карда мешавад. он кишварҳоро мешавад номи кишварҳоро? асосан содиркунандаи фулузоти қиматбаҳо ин Швейтсария ҳаст ба яке аз корхонаҳои бузурги тавлиди ва коркарди тилло Аргер Хераус ва металлҳои ранга дар хусуси хокаи сурб, рӯҳ, сурма ин ҷумҳурии Қазоқистон, ҷумҳурии халқии Чин умуман ва Аврупо ҳисобида мешавад. вале чаро омор ба шакли тонна гуфта намешавад? мутобиқи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон фурӯш пешниҳод намудани маълумоти расмӣ дар хусуси фулузоти қиматбаҳо сирри давлатӣ ҳисобида шудааст. аз ин лиҳоз омор ин маълумотро расман пешниҳод карда наметавонад. аз ин ҷумла мо ҳам расман онро гуфта наметавонем. вале соли гузашта ки эълом шуда буд, яъне мо метавонем бо фоиз онро ҳисоб кунем? дар ихтиёри худатон бемалол аз 109% ки ман гуфтам онро ҳисоб кардан он қадар душворӣ надорад.